Бори дигар аз қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, дуруд мегӯем ба шумо, дӯстони азиз, ва рақобатҳои Грандслами Душанбе 2024 идома меёбад ва Ҳақдод Гулов, паҳлавони тоҷикистонӣ, ҳамакунун дар марҳилаи дуюм бо ҷудогии кабуд ба майдон баромадааст, ки мо мунтазир ҳастем, чӣ гуна ҳунарашро бар муқобили паҳлавони кишвари Кипр нишон медиҳад. Ва албатта, то ин соат рақобатҳо барои паҳлавонони тоҷик, албатта, ба таври миёна сурат гирифтанд. Хуб, Христолудес Петрос аз кишвари Кипр аст, ки ҳамин ҳоло фишори Ҳақдод Гулов, паҳлавони тоҷикистонӣ, дар ин ҷо бештар ба назар мерасад. Ҳақдод Гулов ба ҳайси чемпиони Тоҷикистон дар соли гузашта акнун имсол ба мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз сафарбар гардида истодааст, ки то кунун муваффақ нашуд дар ду мусобиқаи қабле, ки ширкат варзида буд. Аммо дар Душанбе хеле фурсати хубест барои Ҳақдод Гулов ва мутаваҷҷеҳ мешавем, ки дақиқаҳои аввал бо ҳамон фишорҳои паҳлавони мо сипарӣ шуда истодааст. Дар даври аввал озод буданд ва нерӯсанҷиҳоро аз марҳилаи дуюм акнун шурӯъ мекунанд. Хуб, шояд он нафароне, ки пайгири рақобатҳои имрӯза буданд, огаҳ ҳастанд, ки дар ин вазн аз Тоҷикистон киҳо ҳунарнамоӣ карданд. Инҷо, албатта, Муҳаммадсолеҳ Қувватов дар марҳилаи аввал намояндаи Ҳиндустонро шикаст дод. Аллакай дар даври дуюм ҳунарнамоӣ хоҳад кард ва ҳамзамон Муҳаммад Маҳмадизода ҳам пирӯз гардид. Хуб, шидо инҷо ба паҳлавони мо Ҳақдод Гулов медиҳад довар ва ин водор мекунад Ҳақдод Гуловро, ки фаъолтар гардад. Сари зону нишастани Ҳақдод Гулов хеле фикри олӣ буд, аммо партофташ ба мақсад наздик нагардид, вагарна бисёр ҳам хуб фикр кард дар ин ҳолат Ҳақдод Гулов. Хуб, гуфтем, дар ин вазн баъдан Муҳаммад Маҳмадизода ҳам пирӯз гардид, ки дар даври дуюм аст. Танҳо он паҳлавононе, ки дар вазни 60 имрӯз Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд, ҳамагӣ дар марҳилаи дуюм қарор доранд. Барои чор нафар паҳлавони тоҷикистонӣ дар ин вазн имкон ҳаст, ки роҳи худро ба марҳилаҳои дигар ҳамвор кунанд, аммо дар даври дуюм қариб ки рақибони ҳама пурқувват ҳастанд. Агар мутаваҷҷеҳ шавем ба натоиҷе, ки паҳлавони 19-солаи Кипр дорад, он қадар, албатта, ки дастовардҳои шоёни таҳсин аз дар назар дорем чемпионати ҷаҳон, грандслам надорад, вале фишори паҳлавони мо ҳамоно акнун фурсати хубест барои Ҳақдод Гулов дар ҳолати дар замин нигоҳ доштан ё буғӣ кардани ҳариф. То куҷо муваффақ мешавад? На, натавонист. Ин мураббӣ Христолудес аст, ки барои ӯ тавсия медиҳад. Хуб, паҳлавони Кипр ду маротиба дар чемпионати Аврупо нишони тиллоро ба даст овардааст, ин ҳам миёни ҷавонон, ва як нишони тиллои дигар. Боз ҳам ин ҷо ҳаракати Ҳақдод Гулов наздик аст. Паҳлавони мо шидои аввалро ҳам мегирад Христолудес. Суръати рақобати ҳарду ҳам баростӣ тезу тунд аст, аммо то кунун имтиёзи лозимаро ягоне аз ин паҳлавонон ба даст наоварданд. Елчанинов, он нафаре, ки барои ҷудои тоҷик, албатта, Хизмати бузург кардааст, дар экранҳои мо шумо буд ва садо ҳам мекунад инҷо барои Ҳақдод Гулов. Чӣ тавсияе ҳам медиҳад аз ҳамон нишастҷойҳои толор. Хуб, ҳамин тавр кор ба Голден Скор меравад, ҷое ки аввалин имтиёз тақдири рақобатро ҳал мекунад, новобаста аз оне ки вазари аст ё ипон аст. Аввалин кӯшиш аз ҷониби паҳлавони мо сари остин доштанҳо. Ин ҳолате ки боз сари зону нишаст Ҳақдод Гулов, бенатиҷа монд. Рақобати Ҳақдод Гулов умедворкунанда ҳаст ба ростӣ, чун фишораш бештар аст. Бале, анамин дар ҷой ҳаракат кардан ё ҳамон паридан, ин албатта як хастагии варзишгарро бартараф мекунад, боварияш бештар мегардад ва Ҳақдод Гулов ҳамин ҳолатро на бори сеюм аст ки бисёр кӯшиш мекунад Ҳақдод Гулов ки сари зону нишинад, вале муваффақ шуда наметавонад. Пойзанӣ ва ипон! Чӣ гуна зебо ҳаракат мекунад паҳлавони мо, ҳарифро хеле хуб фиреб дод. Ҳақдод Гулов билохира дар Голден Скор тавонист имтиёзи тиллоиро соҳиб шавад. Бисёрам ҷолиб ҳаракат кард дар ҳамин охир бо болои сар ва ба самти қафо фишор додани Ҳақдод Гулов ӯро пирӯз гардонид. Ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки ба ҳамон ҳолате ки Ҳақдод Гулов пирӯзиро бар муқобили ҳарифаш ба даст овард. Бекор кард ва инҷо рафт. Хуб, Ҳақдод Гулов паҳлавони тоҷикистонӣ дар вазни то 60 килограмм барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниманиҳоӣ бо паҳлавони ҷопонӣ Ҳаято Кондо ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳақдод Гулов кабудпӯш ва Кондо бошад бо ҷудогии сафед аз Ҷопон, ватандорони ин риштаи ҷудо. Ва Саъди Исмоилов мухлиси ашадии футболу гӯштину умуман футзалу ҳама намуди варзиш. Хуб, акнун Ҳақдод Гулов хеле ва хеле фурсати хуб дорад, як қадами дигар то марҳилаи ниманиҳоӣ боқӣ мондааст. Албатта паҳлавони ҷопонӣ ҳам бо вуҷуди оне ки 22 сол дорад, ҷавон аст, таҷрибаи камтар дорад, вале ҳама вақт мактаби бузурги ҷопониҳо чеҳраҳои хубро тарбият мекунанд. Вале Ҳақдод Гулов имрӯз то ба ҳамин марҳила дурахшишаш олӣ буд ва маҳз аз ҳалуки беруна инҷо мехост истифода кунад Гулов, вале муваффақ нашуд. Доварбонӣ ишора мекунад ки Ҳақдод Гулов бояд ҷудогии худро ба тартиб дарорад. Хуб, Ҳаято Кондо ва Шидо акнун инҷо ба Кондо медиҳад доварбону. Инам албатта фишорҳои бештари Ҳақдод Гулов буд. Гулов бояд саросима нашавад, чун ҷопониҳо дар як мижа задан тақдири рақобатро ба куллӣ дигар мекунанд. Фишори Ҳақдод Гулов дар замин. Паҳлавони 22-солаи ҷопонӣ дар чемпионати ҷаҳони наврасон медали биринҷӣ дорад ва аз Гранд-слам як нуқраву як биринҷиро ҳам ба даст овардааст ва як нишони тиллои дигар аз чемпионати Осиёи ҷавонон дорад. Яъне нисбат ба Ҳақдод Гулов таҷрибаи Кондо бештар аст, аммо гап сари он меравад, ки барои ҳамин мусобиқа то куҷо паҳлавонон омода шуданд. Аз гиребон доштани Ҳақдод Гулов барояш мувофиқ набуд, баъдан аз сари остин медорад. Кондо як лаҳза таваҷҷӯҳ кард барои бо ҳамон усули пуштнокӣ партоф кардан, вале муваффақ нагардид. Хуб, агар таваҷҷӯҳ кунем ба ҷуфтҳое, ки ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёфтан, роҳ меёбанд, акнун яке аз аввалинҳо анамин ҷуфт хоҳад буд, ки ба марҳилаи ниманиҳоӣ меравад. Сари зону нишастанҳои Ҳақдод Гулов ва ин навбат ҳам бенатиҷа буд. Ҳама табақаи ҷомеа имрӯз барои дастгирии паҳлавонони Тоҷикистон омаданд. Умуман барои тамошои гӯштини хуб. Пойзанӣ аз ҷониби Ҳақдод Гулов ва фишораш ҳам хеле олӣ буд аз ковчигарӣ, аммо ба зудӣ муваффақ нашуд. Шидои дуюм ба Кондо медиҳад доварбону, ин ҳам ба хотири камфаъолӣ. Пойзаниҳои Ҳақдод Гулов ва фишор, аммо хатарнок барои паҳлавони мо. Сари зону менишинад Ҳақдод Гулов. Ҳақдод Гулов дар даври аввал озод буд. Марҳилаи дуюм паҳлавони Кипрро шикаст дод. Баъдан акнун бо Кондои бо таҷрибаи ҷопонӣ ҳам рӯбарӯ шудааст, ки то ҳамин лаҳзаҳо бартарӣ бар ҷониби паҳлавони мо аст. Хастагӣ каме дида мешавад дар қиёфаи Ҳақдод Гулов. Шояд инҷо шидо ҳам диҳад довар ба ӯ ба хотири бале гурехтан аз ҳамлаи рақиб буд дар охир. Фурсати кам боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. Ҳамоно имтиёзи комилро мо дар табло намебинем, умуман натоиҷи ҳарду паҳлавононро, вале дастгирии мухлисонро ба хубӣ эҳсос мекунем. Мутаассифона Кондо дар як фурсати мувофиқ имкон пайдо кард, ки Ҳақдод Гуловро зери чанголаш биёрад, имтиёзи вазариро гирад, ӯро аз рафтан ба марҳилаи ниманиҳоӣ ноком созад. Аммо Ҳақдод Гулов имкон дорад, ки ба даври тасаллобахш биравад, он ҷо рақобатро идома диҳад. Ҳақдод Гулов дар вазни то 60 килограмм бо ҷудогии сафед бар муқобили Лопес Родриго Коста аз Португалия нерӯсанҷӣ мекунад дар марҳилаи тасаллобахш. Ин ҳам фурсати хубест барои Ҳақдод Гулов то барои нишони биринҷӣ мубориза барад. Лопес инҷо як пойзании хуб дошт ва Ҳақдод Гуловро ҳам ба замин афтонд, вале хушбахтона бидуни натиҷа. Ин пирамард, ин мӯйсафеде, ки айни ҳол дар экранҳои мо шумо буд, Бобои Маҳмадӣ аз ноҳияи Восе аст, ки дар тамоми гӯштинҳои суннатӣ, дар тамоми мусобиқоте, ки умуман ба гӯштин рабт дорад, ширкат мекунад ва хеле мухлиси ашадии гӯштин аст. Ва инҷо як амалкарди Лопес бо сари китф мехост партоф кунад. Хушбахтона ин ҳолатро Ҳақдод Гулов ба хубӣ пай бурд. Ва фишори паҳлавони мо инҷо наздик буд барои гирифтани имтиёзи вазарӣ, аммо ҳаракат каме суръати паст дошт. Ҳақдод Гулов инҷо вазарӣ мегирад. Он амалкарде ки дошт қаблан паҳлавони тоҷикистонӣ, баъдан ин ҳолатро довар баҳогузорӣ кард. Вазарӣ акнун пешсаф мешавад паҳлавони мо. Ҳақдод Гулов, дӯстони азиз, рақобатҳоро аз зергурӯҳи А шурӯъ кард. Даври аввал озод буд, баъдан паҳлавони кишвари Кипр Петрос Христофолудесро шикаст дод. Баъдан аз Кондои ҷопонӣ ноком шуд. Марҳилаи тасаллобахш акнун барои ӯ фурсати хуб аст, то аз ин мусобиқа як натиҷаи арзандаро ҳам ба даст биёрад. Пойзанӣ аз ҷониби ҳарду аз гиребон Ҳақдод Гулов хеле мустаҳкам доштааст ва ин навбат сари остин мегузарад. Ва импон! Ипон! Хеле хуб инҷо фикр кард Ҳақдод Гулов, ҳарифро дар ғафлат гузошт. Бобои Маҳмадӣ аз ҷои худ мехезад, барои Ҳақдод Гулов қарсак мезанад. Ин албатта ҳунари шоистаи паҳлавони мо буд. Ва Ҳақдод Гулов ҳамин тавр роҳашро ба ҷое ҳамвор кард, ки барои нишони биринҷӣ вазни то 60 килограмм рақобат хоҳад кард. Ду маротиба аст, ки ҳамин гуна ҳаракат мекунад Ҳақдод Гулов, ҳарифонро дар ғафлат мегузорад ва яку якбора ба ҳуҷум мегузарад. Ана ҳамин гуна. Бисёр хуб ҳаракат кард паҳлавони мо. Навакунун ба оҳистагӣ ба мусобиқаҳои сатҳи Дӯстони гиромӣ, таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба маърифӣ боз ҳам паҳлавонони вазни дигар, албатта вазни аввали ки миёни мардон сурат мегирад дар вазни то 60 кило. Дар вазни то 60 кило 22 нафар муддаӣ номнавис буданд. Ҷимби довари дараҷаи байналмилалӣ акнун таваҷҷӯҳ мекунад барои ба майдон баромадани варзишгарон. Ҳақдод Гулов варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистонро мухлисон истиқбол гирифта истодаанд. Парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон акнун боз ҳам парафшон мегардад ва рақиби варзишгари мо аз дастаи бетараф, аниқтараш аз Федератсияи Россия аст. Изнаур Саиев. Дар ба даст овардани медали аввали биринҷӣ акнун Сааев Изнаур ва Ҳақдод Гулов мубориза мебаранд. Дар чемпионати мамлакат дар риштаи ҷудо ин чеҳра барандаи медали тилло шуда буд соли сипарӣ гашта. Ҳақдод таҷрибаи мусобиқаҳои байналмилалиро чандон зиёд надошта бошад ҳам, аммо бисёр истеъдоди хуб дорад. Президенти Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Исмоили Муҳаммадзоир, намояндагони Федератсияи байналмилалии ҷудо Меҳмонони фахрие ки ба Душанбе омадан, рафти марҳилаи ниҳоии мусобиқоти Гранд-Сламро тамошо доранд. Бисёр шаҳомати воло, нуфузи баланд ва сарфарозии шоистаи мо мардуми тоҷик, ки аз мусобиқоти Гранд-Слам як сол сипарӣ шуд ва мо ҳаққи баргузории мусобиқоти Гран-при як сол сипарӣ шуд ва ҳаққи баргузории мусобиқоти Гранд-Сламро дар ватани маҳбубамон пайдо кардем. Ин бисёр музаффарият ва дастоварди олӣ дар самти варзиш ва хусусан дар ҷудо маҳсуб меёбад. Кишварҳои дигар аллакай дар таҷрибаи худ борҳо собит карданд, ки на кам аз 3 сол баъди хотимаи бо барори мусобиқоти Гран-при ҳаққи баргузории мусобиқоти Гранд-Сламро пайдо мекунанд. Ҳақдод Гулов чӣ кореро инҷо анҷом дод, бисёр таваҷҷӯҳ кард, бисёр фурсати муносибу хубтар манзури тамошобинон гардид. Мухлисон ҳам ба як овоз ҳақдод мегӯянд. Дастгирии ҳаводорони гӯштини ҷудо боз ҳам варзишгаронро ба ваҷҳ хоҳад овард, масъулияти онҳоро боз ҳам қавитар хоҳад намуд. Паҳлавони дастаи бетараф дар қаҳрамонии Аврупо миёни ҷавонон медали тилло дорад. Дар ҷоми Аврупо ҳам миёни наврасон барандаи медали тилло маҳсуб меёбад. Гулов ба пеш меравад, ҳамлаҳояш, ҳаракатҳояш зиёдтаранд, ба усули сари китф эътибори алоҳида медиҳад, аммо комёб намегардад ва ин ҳолат ки Гулов боз ҳам дар вазъияти мушкилтар аст, бояд худро дифоъ карда тавонад. Чунки дар ин лаҳзаҳо ҳам Изнаур Сааев хеле суратафзоии хуб нишон дод ва фишорро боз ҳам шиддати дигар бахшид. Ҳақдод Гулов ин зодаи шаҳри Ҳисор аст. Аввалан ин чеҳраро мо медидем, ки таҳти роҳбарии Садриддин Обедов машқварзӣ мекард. Чун ба ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар пайваст, барномаҳои алоҳидаи таълимӣ, тамринҳои муосир, баргузории вохӯриҳои дастаҷамъона бо намояндагони кишварҳои рушдёфтаи ҷудои сайёра боз ҳам ба сайқал ёфтани маҳорати варзишгари мо замина гузошт. Аммо инҷо ҳолати анда таваққуф буд ва андаке боз ҳам ба сар рафтани паҳлавони мо рости шубҳаи доварро ҳам ба миён хоҳад овард. Хоҳу нохоҳ довар ба ин самт боз эътибор медиҳад. Биёед як бори дигар бубинем. Паҳлавони аввалан дастаи бетараф инҷо ҳамчун сар, аммо нимаи як қисмати рӯи ин чеҳра баъди фишори Ҳақдод аввалан ба замин афтид ва Ҳақдод ҳам дар ҳамин ҳолат буд. Акнун пӯшнокӣ партофт анҷом додан чандон муносиб набуд барои дарёфти имтиёз. Дақиқаи охирини вақти асосӣ сипарӣ мешавад. Ой, Гулов ҳам бисёр ҳаракати ғайриоддии худро манзур кард, аммо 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 инҷо ҳам боз шубҳа, боз шубҳа. Ҳолате ки китф андаке, биёед ба ҳамин нуқта таваҷҷӯҳ кунем, ба вазаре ки дасти рости Ҳақдодро ҳам хеле кӯтоҳ кашид. Акнун нагӯем беҳтар аст, аммо инҷо ҳам комиссияи махсуси доварон ин лаҳзаҳоро такроран мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳанд. Бале, вазари ба паҳлавони дастаи бетараф, ҳарчанд ки вирди забон овардани ин имтиёз барои мо хеле мушкилтар буд, намехостем ростӣ. Чӣ бояд кард? Дар сонияҳои охир ҳақ дод, имконияти хубро аз даст дод. Медали биринҷии мусобиқоти бонуфузи грандсламро аз даст дод. Таассуф, бисёр муборизаи хуб бурд. Дар 8 сонияи охир ва ҷои панҷумро ишғол кард. Бисёр талоши пуршиддат ва муборизаи самимии ҳарду барои музаффарияти ин давр ба назар расид. Изнаур Сааев, варзишгари на чандон шӯҳратёр ва маъруфи дастаи бетараф, дар ин марҳила дастболо шуд.